ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ман қариб 6 сол мешавад ки дар Италия зиндагӣ мекунам. ҳамаи мо медонем ки Италия дуюмин мамлакати ҷаҳон мебошад баъд аз Чин, ки дар ин ҷо коронавируси COVID-19 хеле паҳн ёфт, яъне эпидемия мавҷуд аст. ва дар бораи ин ман мехостам барои шумо чанд фикру мулоҳизаҳои худро баён намоям. ман медонам ба мушоҳидаи ман соҳаи тандурустии Италия хеле дар дараҷаи баланд аст, дар сатҳи баланд аст. хеле ки медонем ба ин ҷо барои табобат сарватмандони ҷаҳон, шайхони араб, гӯем ки олигархони рус, ситораҳои мусиқӣ ва кино меомаданд барои гирифтани хизматрасонӣ, табобати дараҷаи олӣ. лекин ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, соҳаи тандурустии Италия ба ин фишори коронавирус, ба ин эпидемия дошт дода натавонист. сабаб дар он буд, ки яку якбора шумораи хеле зиёди одамон сироят гаштанд. мисол мегирем, дар як шаҳри Италия ҳамасола ба як табобатхона, беморхонаи он 10-20 нафар мисол бо пневмония меомаданду 2-3 нафари онҳоро шушашонро тоза мекарданд ва ба аппарати ИВЛ пайваст мекарданд. дар вақти эпидемия яку якбора ҳамарӯза садҳо нафар ворид мешуданд дар ҳолати вазнин. ва табибон ба қабули чунин шумораи калони касалон, сироятшудагон тайёр набуданд ва соҳаи тандурустии Италия дар ҳолати шок қарор гирифт. бояд як чизро гӯем, ки ин рӯзҳо аз ВАО, аз фейсбук хонда истодем, ки чанд нафар бо нишонаҳои коронавирус дар Тоҷикистон вафот карданд, гарчанде ташхисҳо дар гӯем, ки организми онҳо вуҷуд доштани коронавирусро тасдиқ накарда бошад ҳам, лекин аломатҳое, ки бо он онҳо вафот карданд, ҳалок шуданд, ин аломатҳои коронавирус буд. боз мехонем, ки дар Ҷаббо Расулов дар инҷо унҷо дар вилояти Суғд пайдо шудааст. Якчанд корбарони фейсбук менависанд, ки бояд Ҷаббо Расуловро маҳкам кард, вилояти Суғдро маҳкам кард. ман фикр мекунам ин фикр нодуруст аст. барои чӣ? озир ман як дар мисоли Италия ба шумо ина мефаҳмонам. вақте якумин сироятшудагон бо COVID-19 бо коронавирус дар Италия пайдо шуд, дар шаҳракҳои шимоли Италия пайдо шуд ва 11 шаҳрро маҳкам карданд. ин 21 феврал буд. дар он вақт, дар 21 феврал, дар ин ҳудуди ин 11 шаҳр ҳамагӣ 20 нафар сироят шуда буд ва бисёри онҳо ҳатто аломатҳои ки симптомҳои коронавирусро надоштанд. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда 11 шаҳрро маҳкам карданд. лекин бо гузашти вақт, як ҳафта, 2 ҳафта фаҳмиданд, ки фоидае надорад, барои он ки аллакай вирус аз ҳудуди, аз қаламрави ин шаҳракҳо берун рафта буд ва ба тамоми шимоли Италия паҳн шуда буд. ва баъди чанд рӯз Италия тамоми қаламрави худро карантин эълон кард, ҳолати фавқулодда эълон кард. ҳоло мо медонем, ки дар Тоҷикистон ягон ҳолати фавқулодда карантин эълон нашудааст, новобаста аз оне, ки чанд нафар бо аломатҳои коронавирус гӯем, ки вафот кард ё дар табобатгоҳ дар карантин ҳаст. ҳаминро бояд таъкид намоем, ки воридшавии вирус ба Тоҷикистон чанд роҳ дорад. метавонад аз қаламрави Чин ворид шавад, аз Ӯзбекистон, аз Қирғизистон, ё аз Афғонистон, ё аз ҳама зиёд гуфта метавонем, ки аз Русия дохил шавад. хеле ки медонем, ба бисёр мамлакатҳо вирус бо воситаи мусофирони самолёт, тайёра
ворид шудааст. яъне як нафар дар тайёра касал бошад, азбаски унҷа як ҳудуди маҳкам ҳаст, ҳаво дохили он фақат иваз намешавад. як нафар агар касал бошад, метавонад чанд нафари дигарро сироят кунад ва 80% сироятшудагон бе ягон намунаи ягон симптомҳои ин касалӣ мегузаронад, лекин дар ин вақтҳо онҳо дигаронро сироят мекунанд ва ягон бо ченкунии таб инро аниқ кардан мумкин нест ки ин шахс коронавирус дорад ё не. ё ин ки мегӯем ки тестҳое ки Тоҷикистон аз Русия гирифтааст, аллакай на танҳо табибони рус, балки гӯем ки мансабдорони соҳаи тибби шаҳри Москав аллакай ба гардан гирифтанд ки 80-90% ин тестҳо ҷавоби нодуруст медиҳад, ҷавоби гӯем ки ложна негативный, яъне одами касалро сиҳат нишон медиҳад. вақте ки 2 бор 3 бор тест мегиранд, ҷавобаш негатив мешавад, лекин вақте ба тамоми аломатҳои ин касалӣ аллакай қариб мурда истодааст, маълум мешавад ки ин коронавирус дорад. барои ҳамин фикр мекунам ки ба ҷавоби ин тестҳо бовар кардан ин қадар дуруст нест. ин рӯзҳо хеле ки гуфта гузаштем, асосан дар Италия асосан пиронсолонро вай карда бошад, дар Русия штамме ки ба Русия ворид шудааст, аллакай ҷони ҷавононро ҳам гирифта истодааст. лекин як чизро бояд қайд намоем ки мо бояд асосан аллакай маълум шудааст ки паҳнкунандагони ин вирус ҷавонону кӯдакон мебошад. барои ҳамин якуми шуда дар Италия боғчаҳоро, мактабҳоро ва баъд донишгоҳу донишкадаҳоро маҳкам карданд. барои он ки бисёр ҷавонон ин касалиро осонӣ мегузаронанд, лекин гӯем ки бобою модаркалони худро сироят мекарданд ки дар натиҷа онҳо вафот мекарданд, ҳалок мешуданд. барои ҳамин ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон ман пешниҳод медоштам ки мо набояд ягон чорабиниҳо аз тарафи ҳукумат ранги карантин ё ҳолати фавқулоддаро интизор бошиму пеш аз ҳама аз паи саломатии худамон бошем. барои ҳамин ман ба шумо пешниҳод медоштам ки оилаҳое ки дар он шахсони пиронсол зиндагӣ мекунанд ё шахсони касалманд зиндагӣ мекунанд ки иммунитеташон паст аст, бояд дар он оилаҳо ҳамаи ҷавонон, кӯдаконе ки зиндагӣ мекунанд, пеш аз ҳама дар фикри наздикони худ бошанд. аз рафтан ба ҷойҳои серодам, агар илоҷаш бошад, аз рафтан ба мактаб ва донишгоҳу донишкадаҳо бо ягон роҳи қонунӣ даст кашанд, барои он ки дар оянда дар гӯем ки вафот кардани бобои бобокалон ё модаркалони худ, наздикони касалманди худро айбдор ҳис накунанд, пеш аз ҳама бояд ҳаминро ба роҳ гиранд, яъне наздикони худро, пиронсолонро эҳтиёт бояд кард. агар илоҷи нарафтан ба гӯем ки донишгоҳҳои мактабҳо набошад, бояд пиронсолонро ва шахсони касалмандро бояд ба қадри имкон аз кӯдакону аз ҷавонон гӯем ки дар изолятсия нигоҳ дорад. фақат як нафар ба онҳо хӯрок вай кунад, як нафар ба онҳо салом алейк кунад, муносибат кунад ва то гузашта рафтани ин гӯем ки эпидемия онҳоро дар эмин гузорем аз ин эпидемияи коронавирус. боз як бори дига ба ҳамаи шумо саломатӣ орзу мекунам. ҳаракат кунед, худ ва наздикони худро аз ин коронавирус эмин нигоҳ доред. саломат бошед.